ҳуқуқшиноси ҳукумати шаҳри Исфара шаби 27 январ дар пайи муноқишаи марзӣ аз зарби тир захмӣ шуда буд. Некзод Хоҷаев, ҳуқуқшиноси ҳукумати ин шаҳр, пас аз 8 рӯзи табобат аз шуъбаи осебшиносии шифохонаи марказии Исфара мураххас шуд. Зубайдулло Шомадов, сухангӯи ҳукумати шаҳри Исфара, дар таъиди ин хабар ба Спутник Тоҷикистон гуфтааст, давоми беш аз як ҳафтаи муроқибат захмҳои пои Хоҷаев ва пуррагӣ муолиҷа шудаанд. ҳоло барои роҳ гаштани ӯ мушкилие вуҷуд надорад. Хоҷаев дирӯз аз шифохона рухсат шуд ва имрӯз сари кор баргашт, таъкид намуд Шомадов. Некзод Хоҷаев, яке аз 10 захмии муноқишаҳои мусаллаҳи марзии бегоҳии рӯзи 27 январ, гуфта мешуд, ки пои чапи ӯро тир захмӣ карда буд. Ба ҳисоби ӯ Искандар Маликӣ, мудири шуъбаи ташкилии дастгоҳи раиси шаҳри Исфара, дигаре аз кормандони ҳукумати Исфара гуфта мешавад, ки дар даргирии марзӣ захмӣ шуд. Маликӣ ҳоло дар шуъбаи эҳё бистарӣ аст. Хоҷаев ва Маликӣ ҳамроҳ бо ҳайати ҳукумати Исфара барои сангиши вазъ ба ҷои муноқиша ба маҳаллаи Сомониён рафта буданд, вале дар он макон худ захмӣ баргаштанд. Он вақт дар маҳаллаи назди марзии Лангар, Хоҷаи Аъло ва Сомониёни ҷамоати чоркӯҳи Исфара муноқишаи марзӣ сар зада буд. Котиби матбуотии ҳукумати шаҳри Исфара рӯзи 7 феврал дар суҳбат ба Спутник Тоҷикистон вазъи марз бо Қирғизистонро ором арзёбӣ кард. Муноқишаи марзӣ бегоҳии рӯзи 27 январ дар сангзании қирғизҳо шурӯъ шуда, ба тирпаронии сарҳадбонони дуҷониб боис гардид. Хадамоти марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон расман теъдоди захмиёну фавтидагонро дар пайи муноқишаи марзӣ нашр кард. Ба иттилои дафтари матбуотии ин ниҳод, дар натиҷаи низои сарҳадӣ аз ҷониби Тоҷикистон 10 нафар захмӣ гардиданд, ки аз онҳо 6 низомӣ ва 4 сокини мулкӣ мебошанд. Раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон Қамчибек Тошиев ҳам гуфт, дар даргирӣ дар марзи миёни Тоҷикистону Қирғизистон 11 низомии қирғиз захмӣ шудааст. Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 980 километр марзи муштарак доранд, ки танҳо 520 километри он аломатгузорӣ шудааст. Рӯзи 29 январ раисони Кумитаи амнияти миллии Тоҷикистон ва Қирғизистон сари як мизи музокирот нишаста, дар бораи бо роҳи ҳуқуқӣ ва дар доираи манофеи ду давлат ҳал гардидани баҳсҳои марзӣ изҳори назар намуданд.